ҳаминак бо баргузории як ҷамъомади тантанавӣ дар шаҳри Душанбе фестивали байналмилалии театрҳои касбӣ Наврӯз ҷамъбаст гардид. Аз рӯи тартиби муқаррар гардида давоми як ҳафта театрҳои касбии кишварҳои гуногун намоишҳои худро пешниҳоди тамошобинон намуданд. Дар маросими ҷамъбасти фестивали байналмилалии театрҳои касбӣ Наврӯз муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ иштирок карда ба аҳли санъату театр барои иштироки фаъолона дар фестивали мазкур изҳори сипос намуд. Зикр гардид ки тадбири мазкур бо инъикоси мавзӯъ ва образу бадеият аз ҳамдигар фарқкунанда буд. Гуфта шуд ки дар ин тадбири фарҳангӣ театрҳои иштирокчӣ кӯшиш ба харҷ доданд ки дар инъикоси вазъи иҷтимоии ҷомеа ва рӯҳу маънавиёти мардум саҳм гузоранд. қобил ба зикр аст ки фестивали байналмилалии театрҳои касбии Наврӯз бо мақсади тавсеаи робитаҳои фарҳангӣ, табодули таҷриба ва дар ин замина такмил додани маҳорату малакаи ҳунарӣ, огаҳӣ ёфтан аз дастовардҳои эҷодии ҳамдигар ва фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди санъати театрӣ доир гардида, ҳунармандони кишварҳои иштирокчӣ тавонистанд ҳунару маҳорати баланди касбии худро ба тамошобинон пешниҳод намоянд. Во имя театра, во имя вашего фестиваля мы подружились со многим театром, работникам театра. Мы довольны, что наш театр здесь, мы разговаривали по армянскому языку, они все понимали. Значит, язык театра везде одинаковый, не знает границ, и это самое главное. И это чувствовали мы здесь. С первых же минут здесь, в вашем городе, как дружно, как нас встретили, что никакого у нас сомнений не было, что мы братские народы. Мы ждем вас в нашей земле. Пусть будет, продолжаются такие фестивали, и мы охотно будем участвовать в этом. Мы и наши трупы очень довольны. пас аз суханронии масъулин маросими ҳавасмандгардонӣ ба иштирокчиёни тадбири мазкур баргузор гардид. Ба ҳамин шакл сабқати имсолаи фестивали байналмилалии театрҳои касбии Наврӯз ба анҷом расид ва заҳмату талоши аҳли ҳунар дар ин доира қадрдонӣ гаштанд. дар доираи ин маросим театрҳои касбии давлатҳои иштирокчӣ аз ҷониби кумитаи тадорукот барои иштироки фаъолона бо диплому тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. дар фарҷом барои болидароҳии иштирокчиён дастагули мусиқӣ пешниҳод шуд.